Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh barakatun bicha barodarim. Рости мо дар ҳамон видео гуфтем ки биромаде гап зани як ҳаромхӯра, як одами бадкор биромаде гап зани дар шумо гуфтем ки шумо дар ҳамон роҳ наравед, мақсад фиребтон накунад, комментарҳои бемаънӣ менависед. Чӣ дар кор? Бародарон ва хоҳарони мусулмон, як инсони ҳаромхӯр пайдо шудага, хеле солҳои фаъолият мекунад. Номуш пая гуфт Марьямай. Ҳол бо видеоша мақсад доказательства суратоша иншаллоҳ мемонем мо. Дар инҷа бишнесун шуна. Мақсад мегам ман документ мекунтона, прописка, гражданство, РВП, вид мекунтона мега, ҳамаша фалшив мекуна. Ягон документи мисол гарантия кати неста. Меки мардума фиреб мека, пула мега, мина биёр мега 150,000 тема коро дидан гирум. Фаҳмидин? Абан 3-4 мумек зад дига намека. Бародар мона ҳамҷа фиреб кадага. Мисол бародар ки ман мешинасум ша. Трехкомнат квартираша полный ремонт кун гуфтай. Ремонт кадай. Базами и бояс чанд ҳазор га бо пул пурса бо гирифта пула. Бисёр одамонам хега бародар дига бо ҳам фиреб кадага. Мисол у бародарам буромад қатимо гап зад. Мега и бародар рафта мошиша ба гирифта. Чум чанд ҳазор дига ай гирифта. Барои праваи алиш кардан. Ия фиреб када. Бо базами и гуда ки ман операция гуфта, а мардум чанд ҳазор дига пул ҷамъ кадага. Инами занак. Ин занаки ки пасрендиги фиребгара. Мардума фиреб мекара ки гуда ки ман қасала итаута маравай накунед чи нагӯед. Ма и мера ия фиреб мекана, мера ура фиреб мекана. Бародарон ва хоҳарони мусулмон, иншаллоҳ ман видеоша мемонам. Ҳатман видеора падилиса карда бесен, иншаллоҳ ки ман суратҳои ба мемонам. Салом алейкум, ҳар гапона нависем. Саломат бошед бародарон. Ман барои хуби шумо мана дар кор неста, на у дар кор накардем, касига мана фиреб накард. Бар хотири Аллоҳ, ба хотири ин бародарон ки мақсад ки фиреб накунанд. Ба хотири Аллоҳ барои чӣ? Мақсад ки як бародари муъмина мусулмон фиреб накунанд. Ба ин хотир ки ҳамин мардуми муҳоҷири мо ба як луқмаи ҳалол омадагӣ ҳастанд. Мақсад дар ҳар гунаҳ ҳаромхӯро робаро нашаванд. Бародарон саломат бошед, мо дар барф